мо ҳамеша орзу мекунем ки футболбозони тоҷик ба топ дастҳои аврупоӣ гузариш кунанд. Дар ҳақиқат сафи чунин нафарон кам асту шумораи онҳоро бо ангуштони даст ҳисоб кардан мумкин аст. Бо боварӣ гуфта мешавад ки муваффақтарин футболбози тоҷик нисбати дигарон дар Аврупо ин Парвизҷон Умарбоев аст, ки дар дастаи Локомотив Пловдиви Болгария бозӣ мекунад. оё шумо медонед ки дар давоми карьераш дар ин даста Парвизҷон дар яке аз рақобатҳо бо ситораҳои ҳақиқии футболи Аврупо вохӯрдааст. дар барномаи имрӯза маҳз лаҳзаҳоеро ба ёд меорем ки чӣ тавр шербачаҳои мо зидди футболбозони машҳури Аврупо бозӣ карданд. агар мавзӯи ин видео ба шумо писанд бошад, пас лайки қиматбои худро гузоред. мо бошем оғоз мекунем. дар аввал Қуруттобхона Тиҷӣ рақобидин Қурбонов ва Розиқ Розиқовро табрик мегӯем, зеро аввалин шута ба саволи гузаштаи мо ҷавоби дуруст доданд. агар хоҳед ки дар видеои ояндаи мо афтед, дар комментария нависед. айни ҳол кадом футболбози тоҷик дар яке аз дастаҳои Испания бозӣ мекунад? фаронса, Аргентина ва Олмон мунтахабҳои чӣ қадар пурқувват. мутаассифона ҳамаи онҳо аз идомаи бозиҳои олимпӣ маҳрум шуданду танҳо 8 даста мондааст. моро рақобатҳои ҷолиб дар пеш аст ва барои боз ҳам шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода намоед. онҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун пешниҳод мекунанд. маълумоти бештар дар комментария. шурӯъ мекунем аз ҳамон бозии хотирмони дастаи Парвизҷон Умарбоев зидди Тоттенхем. дар бозии интихобии Лигаи Аврупо ҳамин хел шуд, ки барои Локомотив рақиби хело ҳам хатарнок интихоб гардид. он вақт дастаро Жозе Мауриньо тренерӣ мекард. ба он нигоҳ накарда, ки дастаи Болгария он қадар пурқувват нест, Жозе ҳайати асосиашро ба майдон бароварда буд. аммо бо дар назардошти ин ҳам Локо аввалин шуда ҳисоби бозиро кушоду баъдан 2 гол сар дод. дар ин бозӣ Локомотив тибқи интизориёт шикаст хӯрд, аммо Парвизҷон Умарбоев зидди беҳтарин футболбозони аврупоӣ аз ҷумла Сон Хин Мин, Харри Кейн, Лукас Моура, Ло Челсо ва дигарон ҳунарнамоӣ кард. рақобати дигареро ба хотир меорем, ки қариб ҳамаи мухлисони футболи тоҷик онро тамошо карданд, аммо бехабаранд, ки дар он вохӯри зидди футболбозони мо ситораҳои Барселона ҳунарнамоӣ карданд. рости ман ҳам баъдан фаҳмидам, вақте ки ин бозингарон дар ҳайати асосии дастаи каталонӣ дебют карданд. мунтахаби то 17-солаи Тоҷикистон соли 2019 дар ҷоми ҷаҳон байни ҳамсолонаш иштирок кард, ки дар яке аз бозиҳо зидди мунтахаби ҷавонони Испания вохӯрд. дар он вохӯри шербачаҳои мо бо ҳисоби 5-1 шикаст хӯрданд ва ин ягон ҷои таъҷуб надорад. футболбозони испанӣ дар академияи беҳтарин дастаҳои аврупоӣ бозӣ мекарданд, аз ҷумла Илайш Мориба, ки дар Барса бозӣ мекард. ӯ соли гузашта якбора машҳур шуд, вақте дар ҳайати асосии дастаи каталонӣ дар якчанд бозиҳо иштирок намуд. ҳамчунин Педри дар ҳайати онвақтаи Испания буд, ки дар дастаи ҷавонони Лас Пальмас бозӣ мекард. ҳамагӣ 1 сол пас аз иштироки худ дар ҷоми ҷаҳон ӯ ба Барса гузариш намуд ва ҳоло яке аз беҳтарин ниҳоятгарони ҷавон дар дунё дониста мешавад. акнун тасаввур кунед, ки чӣ тавр зидди чунин нафарон мунтахаби мо бо ҳисоби 5-1 мағлуб нашавад, ҳамаш аз рӯи адолат. рақобати навбатии футболбозони тоҷик зидди бозингарони машҳури аврупоӣ дар бозӣ зидди мунтахаби ҷопон рост омад. ҳайати онвақтаи ҷопониҳоро беҳтарин футболбозон ташкил мекарданд, аз ҷумла Такуми Минамино, ки футболбози Ливерпул аст, Такефусо Кубо, ки бозингари Реал Мадрид мебошад ва ғайра ситораи футбол. аз рӯи адолат дар ин рақобат футболбозони мо 3-0 мағлуб гардиданд. дар рақобати дуюм бошад бозӣ бо ҳисоби 4-1 ба анҷом расид. дар ҳар ду ин бозиҳо футболбози Ливерпул Такуми Минамино муаллифи гол шуд. агар дар вохӯриҳо зидди ситораи футбол бозингарони мо мағлуб шуда бошанд, аммо ҳолати навбатӣ баръакс аст. сухан оиди бозии ҳангомавии Истиқлол зидди Ал-Ҳилоли Арабистон меравад, ки дар ҳайаташ якчанд футболбозони машҳурро дорад. ин бозингарон қаблан футболбозони шинохтаи аврупоӣ буданд. Бафетимби Гомес, ки онро Пантера меноманд, қаблан ситораи Лион буд. Лусиано Вето, ки қаблан дар дастаҳои чун Вильяреал, Атлетико Мадрид, Севилья, Валенсия, Фулхем ва Спортинги Лиссабон бозӣ кардааст. ҳатто бо дар назардошти чунин футболбозонаш Ал-Ҳилол аз Истиқлол бо ҳисоби 4-1 шикаст хӯрд. дастаи шаҳри Душанбе дар аввалин иштирокаш дар Лигаи Чемпионҳои Осиё ба даври плей-офф роҳ ёфт. ана Ал-Ҳилол, ки дар ҳайаташ собиқ ситораи футболи Аврупоро дорад, танҳо аз ҷои дуюми гурӯҳ ба плей-офф роҳ ёфт. шояд боз ягон рақобате бошад, ки дар он футболбозони мо зидди ситораҳои футболи аврупоӣ бозӣ карданд. агар мо дар бораи ягонташ нақл накарда бошем ва шумо маълумот дошта бошед, пас дар комментария нависед. умедворем, ки рӯзе бозингаронамон бо беҳтаринҳои аврупоӣ дар як сатҳ ҳунарнамоӣ мекунанд. бо умеди рӯзҳои нек дар оянда бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, то бозид.